ҳаматон ба фикр дарак дорем. Дар канали мо конкурс якум бозӣ настар дода будем. Бародари азиз, успед кунед, билето ҳаст, нархи билета 500 рубл кардагим. Ҳаракат кунед, фақат газа биҷиқем бародаро, билето беҳад кам мондеса. успед кунед, фақат билеторо харидор кунед. рӯзи якшанбе нами ҳафта насиб боша финал мешавад. кадоми мақсад намедонам бародари азиз. дар номерои Сбербанк ватсапон дар поёни ҳамин видео бурманаге дар ҳамо 1500 рубл мепартоен. бахтона месанҷем бародари азиз. дарши бо мерем бародари азиз. хай бародари азиз, як чизи дигаре бугум бародарҷоно. Чи 105 та приза ёбши. призои мо 3 та шоҳ-ҷоиза, мошини хачибеки танировкаи 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола газ бензин дора насиб боша. кадоми мақсад хоҳишманданд номерои Сбербанк ватсап да партоян шад. Сбербанк ватсапи мо дар ҳамин номерои российскияй плюс 79 70 549 599 4026. бародари фақат бахтона бисанҷен, ҳаракат кунен, успед кунен, падешка кунен дар ҷибо ки насиб боша ина якум бозӣ насиб боша финалша мегзаронем иншоалло хоҳад. кадоме намедонанд ҳамин мақсад канали мора Бозӣ ТВ ном дора. ҳаракат кунен, якум бозида дер намонем бародари азиз, фақат успед кунен. 800 дона количество билета, нархи билет 1000 рубле, 500 рубле. кадоми мақсад 5 та мегирад, то падарка дора. ҳаракат кунен, газ шабҷиқем бародари азиз, фақат газ шабҷиқ период. фақат бародари азиз, ҳамин видеоро падилист сач кунед, ягон кас дига мақсад шиносотон бубина, билет гирифтани бошам, билет бигирам. бародари азиз, фақат газ шабҷиқен, ҳаракат кунед. ТВ клуб, салом алейкум. акай ТВ клуб сози, акаҷон тинҷи хуби, ака коро соз тинҷ. чо кади ака ТВ клуб охи ака, ин амо дар инҷа шиштем ака. ягон навигари нест. хадат гуфти ку ака дар пуштет пардара мекаши Исус, ин амо дар пушту пардара кашида гап задестам ин ака. хушомадем бародаро, кадоме нав омадан якта лайкора меҷиқем бародарҷонои азиз, лайкора меҷиқем фақат. кадоме меҳмона нав омадан якта лайкора меҷиқем бародарҷоно, насиб боша ки охир ҳафта финал худо хоҳад насиб боша. ҳамаш ба падешкаҳои шумо мақсад, ба ёрдами шумо мешавад. амаи чи ҳамин шумо дастгирӣ кунед, мо ҳам як қадам да қадам боша пеш мерем. дастгирии шумо пешравии мост, пешравии мо пешравии шумо ҳам мешавад иншоалло бародари азиз, фақат газа биҷиқем. ака ТВ клуб ку сози тинҷи ака ку овоз буброр ягон чи банавис ака. диди дар пуштит гуфти пардара мекаши гап мезани, дар пуштум пардара кашида гап задестам ака. хай ака хонаҳои мо ҳамтари шароит дорад, чикор мекунӣ? бародари азиз, ҳаракат кунед, успед кунед, иншоалло ки билето қариб омагиай. бахтона бисанҷен, дарши насиб боша, ба бозиҳои хуб насиб боша гузаронданием. ҳамаш ба дастгирии шумо падешка кунед, иншоалло ки мо мерем. тра на гуфта махлан. акай ТВ клуб зинда бош ака. ака ку чи хулоса карде, чи мақсад, чи фикр кард, чи шед? ман маслиҳат кардам, ака гуфт 100%. гуфт ака 100% гуфт хай ҳаракат мекунем. гуфт дистам гуфт чанд қае чи мия, гуфт мекунам тон. гуфт мақсад ки шумо фақат дарши рафтан бигирем. гуфт мақсад гуфтмуш ака, гуфт ки мекунам ша, ба кала гирифтагия ака. бародари азиз, кадоме намедонанд дар канали мо конкурс рафтаи сай 800 дона количество билета, 105 та приза, 3 та мошини шоҳ-ҷоиза главн призои мо, баъд мондаиш конвертои пуляи 100 доллара, 10000 рубле, 5000 рубле, 3000 рубле, 10000 рубле ва 1500 рубле. бародари азиз, ку бахта бисанҷ, просто так, просто аз барои гуфтаи чи ки аз барои худо як дона билет бигӣ, иншоалло ки шоҳ-ҷоиза мезани, бо раҳмат мо мегӯӣ даршида. нархи билет мо 500 рубле бародари азиз, нархи билет 500 рубле кардагием. ҳаракат кунем, фақат газа биҷиқем.
падилит сакнен ягон чида мақсад имо вайбер инстаграмотон да падилит сакнен ки ягон каси дига бибинад мақсад камтар ёрдам кунед муда бародари азиз. бародари азиз, бародари ҷон, ҳаракат кунем, успеҳ кунем. Иншоалло ки билетҳои мо ба фушта кам мондесай, ҳамаш ба дастгирии шумо мешавад. Иншоалло ҳамин шумо дастгирӣ мекунед, мо як қадам ним қадам боша пеш мерем. Бародари фақат дастгирия фаромӯш накунед, барои мо пеш камтарак. ашатра нагуфтам гап нест. акай телеклоб шӯхитон кард макаҷон, шӯхитон кард ака ку чӣ шид? Акай телеклоб охир чӣ шид? Ака у гапҳо маслиҳатҳо чо кард? Чӣ шид? да прическаи безейр дорем ки достон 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 хондаи қуртои холам тофтеса. бародари ку кадоме нав омадан яктай лайкора меҷиқем. бародар фақат падешка мекунем. иншоалло ки ҳамаш хуб мешавад. бародарҷоно ҳаракат кунем, газа биҷиқем. ҳазор раҳмат барои бовариятон, ҳазор раҳмат барои падешкаҳотон. рӯзи якшанбе насбат шуна баша чанд билетҳо ба фушета ками баъд мондагия як 70-75 та анта мондагида ҳамин байнуда. достон дидӣ? نه خیلی достон заҳар гуфтӣ талх буд неки пичини талх. ягон чиз дига бигирам, ягон чиз дига бигирам достон, ки нагирам дига. достон ку ҷавоб ти агар ягон чиз дига биги бугӯй мегирам, бугӯй наги намегирам. сай ба сай бе ягон чиз дига бигирам. як чизи дига шуд тофтеса дар назарам, ҳамро бигирам. эй хай бигирам ак мардагорӣ. ҳо бугӯ чикамат наёфа бо накафа эй намекафа баи қавқара намекафа ранг меҳравора фаҳмида будам ака бо дуюм бора намеминависӣ. бародарои ҷон ҳаракат кунем, успеҳ кунем, билетҳоро харидор кунем. салом алейкум, салом алейкум ассалом. бародаро ҳама каса хуш омадем, ҳама каса успеҳ накунистам дига хондан, ҳама каса хуш омадем. бародари азиз, нархи билет 500 рубл. бародаро уже кам мондага рӯзи якшанбе финал. кадами нав дорвадан яктай лайкора меҷиқем. бародаро фақат газа меҷиқем, лайкора меҷиқем.
бо калонтарак дигарам бошад чӣ хел айнаи маъни аки мақсади ҳами лайк ӯ давле неметан меган чӣ меган тари да калонтарак дигарам бошад як гое мешава тари боло мехеза видеои мо достон нагуфтием биги ахир худам гирифтам نمیتونم معده رفتیستم امی آخران شه албатта паноҳтон ба худо ҳеҷ кам аз фикр кардам ки эфира мекушам ана ягон касам нест ба фикрам ҳама хубанд зиндаву сарбаланд бошед ҳаматон дар паноҳи худо бошед